салом ба бародарои ғарибам аз тоҷикистони офтобрӯя ба ҳамаи шумо салом мерасонам. Албатта ки хунукии сол омадаи саи зимистон, албатта ки мардуми ғариб дар шаҳри Москва дигар шаҳрҳое ки ҳастен, дар Екатеринбург ҳам бошен, дар Москва ҳам бошен, дар Питер ҳам ки бошен бародаро, албатта ки дӯсти азизи мо Қори Салоҳ ҳиҷома дорад. Ина ма рақамошона мемонам. ҳиҷома да барем бародаро, и суннати пайғамбар монай хунукиро меброра. Мақсад хуне ки ғачаи хуни ғача меброра. Ва баъд дар у дӯсти азизи мо Қори Салоҳ доруҳои гиёҳӣ ҳам дорад. бовар ки доруҳои гиёҳиш беҳад хуб ай. Ҳами ҳар як одам чӣ дорад? Саломатӣ дорад. Саломатӣ дар ҷои аввал ай. Бояд мо ай тамоми вирусу ай тамоми чихмон эмин бидорем, саломатимонро нигоҳ бидорем. ҳиҷома дӯсти азизи мо Қори Салоҳ дар хизмати шумо ай. ина маҳрамат зангш бизанем, чӣ дар Москва бошен, чӣ дар Екатеринбург бошен, чӣ дар Питер бошен ва дар дигар шаҳрҳои Россия бошен. Дар хизмати шумо ҳиҷома. бовар ки суннати пайғамбар монад. Пайғамбари худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳиҷома мекарданд. ҳиҷома бениҳоят чизи хуб аст. Касоне ки ҳиҷома кардагиянд худшон аллакай медонанд, тамоми дарди одама дур мекунанд. Сарбанду хонобод бошен. Комилҷон, ягон гап гуфтанӣ ҳастӣ? Хем чӣ гапи буд ки олиҷон худи шумо гуфтем, фаҳмондед. Албатта фаҳмидан, пас бичико мақсад кадомеш ки шикоят дорад, танқисӣ мекашад, ҳамин чизо марҳамат ина номроша дӯстмуроҷон дар поён мондагиай занг мезанед. Иншолло дар хизмати шумо Қориҷон. худо нигаҳбони ҳама. зинда бошед. Хонобод бошед.